Ба номи Худованди бахшандаи меҳрубон, бо арзи салом ва сипос, бинандагон ва ҳамватанони гиромӣ, ба барномаи худатон «Боз чӣ гап» хуш омадед. Яке аз хабарҳое ки омадааст, ин аст, ки Вазорати умури дохилии Тоҷикистон гуфтааст, ки як назарсанҷӣ гузарондааст. Бар асоси ин назарсанҷӣ 50,2% тоҷикистониён ба милисия бовар надоранд. Яъне 50,2. Албатта, ин пажӯҳиши худи ВКД аст, ки 50%. Яъне ҳеҷ кас дуғи худро дурушт намегӯяд. Ва илло тамоми мардуми тоҷик, ман мутмаинан ба шумо мегӯям. Ҳадди ақал 90% бигӯед. Майлаш, 90% намегӯяд, шумо 80%, 70% ақаллан бигӯед, ки ба шумо мардум эътимод надорад. Охир агар шумо ба ин ҳам бовар надоред, воқеан бовар кунед, охир дигар мардум ба шумо эътимод надорад. Бале. Яке аз мардум шудааст. Яке аз корбарон гуфтааст, ки ба номи сержанти калон, номаш ҳамин хел, дар ин гуфтааст, ки пажӯҳиш 99,9% мардум ба мент бовар надоранд, ба мент, ба пулис бовар надоранд, гуфтааст. Воқеан, бибинед, шумо воқеият як чизе ҳаст, ки охир шумо мехоҳед бо пажӯҳишотон мардума чӣ кор кунед, мардум ба шумо бовар кунад? Хуб, биёед, беҳтараш аввал бо мардум не, аввал биёед, худтона ислоҳ кунед. Аслан пулис дар кишвар бояд нақшаш нақши ислоҳкунанда бошад, дуруст? Дуруст. Пешгирӣ аз, масалан, масоил ва дар иҷтимоъ умуман бояд нақшаш нақши ислоҳӣ бошад. Вале шумо тасаввур кунед, вақте ки шумо, ман воқеан дар вақте ки дар чанд ҳолатҳои хосро дар бозори Саховат, дар бозори Корвон медидам, як чизои аҷиб буд. Пулис вақте ки меомад, он савдогарҳое ки, занҳои бечорае ки дар он ҷо савдо мекунанд, як чизое меомаду он чизҳое ки он дорад савдо мекунад, бо пош мезад, бо шата мезанаду он занҳоро як ҳақоратҳои қабеҳ, дашномҳои қабеҳ. Вақте ки одам онро мебинад, аз куҷо метавонед ба ин пулис бовар кунӣ? Ман мутмаинам, тамоми он мардуме ки дар он бозор мегузарад, ҳеҷ кадоми онҳо ба он пулис бо хубӣ нигоҳ намекунад, ба он пулис эътимод надорад, ба он пулис бовар надорад. Барои чӣ? Барое ки пулис ба ягон золим не, ба як мазлуми бечорае ки дар қадди кӯча аз ночорӣ як чизе мефурӯшад, фақат барои ҳамон зур аст. Меояд, ӯро таҳқир мекунад, дашном метиҳад, меравад. Ё ин ки меравад дар ҳама ҷо пулис. Имрӯз дар ҷомеаи тоҷик пулисро на ҳамчун ҳомии ҳуқуқ, балки ҳамчун як золимтарин гурӯҳ мешиносанд. Барои чӣ мардум ҳамеша дуо мекунанд, як шӯхӣ ҳам бошад, агар ҳатто дар чизомон шудааст, ки Худо кори ҳеҷ каса яке ба милиса, яке ба балниса наандозад, гуфта. Ин воқеият аст, ин шӯхиҳо. Воқеан аз дасти милиса ҳама ба дод омадааст, вале инҳо мехоҳанд бо ин бигӯянд, ки 50% аз шумо розӣ нест. 90%-и мардум мутмаинан аз шумо розӣ нест. Чаро дар кишварҳое ки диктатурия ҳаст, дар кишварҳое ки демократия мелангад, пулис ин қадар бадном аст? Медонед чаро? Масалан, бибинед, дар кишвари худамон, хуб, ба пулис чӣ қадар маош медиҳанд? Як маоши ночиз, хуб, вале ба хотири ин ки ҳукумат, пулис аз ин ҳукумат муҳофизат кунаду ҳукуматро ҳифз кунад, диктаторҳо, маъмулан ҳукуматҳои фосид, ба пулис ин имконро медиҳанд, ки ҳар коре дилаш мехоҳад бикунад. Салоҳиятҳои Салоҳиятҳои бемаҳдуд, номаҳдуд ба ӯ метиҳанд, ки масалан, агар мехоҳад, як нафарро муҷозот мекунад, меорад ва аз он ришва мегирад. Имрӯз кӣ медонад, масалан, чизи оддие ки биёем, касе дар Тоҷикистон бо мошин ронандагӣ мекунад, ҳатман ба пулис ришва додааст. Кӣ намедонад, ки пулиси роҳи Тоҷикистон ришва мегирад? Кӣ намедонад ина? Бовар кунед, фосид, фосидтарин чӣ ки аслан бо ин ба ин гурӯҳ ҳеҷ кас эътимод надорад. Ино мегӯянд, 50% эътимод надорад. Агар шумо мехоҳед, ман воқеан мегӯям, ина ба инҳо як салоҳиятҳоеро доданд, ки биён, ҳар коре мехоҳанд бикунанд. Вале шумо як бор баандешед, пулисҳои муҳтарам. Ман намегӯям, ки масалан ҳама инҳо одами баданд, вале шумо як бор андеша кунед. Вақте ки меоед шумо бо пули ҳаром, хуб, бо пули ҳаром, шумо вақте ки аз як ронанда ришва мегиред, бовар кунед, ҳаром аст, ҳаром мехӯред. Вақте ки шумо аз як одами бечораро ба хотири як кораш меоред, маҷбур мекунед, аз он як пуле мегиред, он ҳаром аст. Вақте ки шумо як нафарро дар бозор барои як кори ҳичи, масалан дар як ҷо нишаста савдо кардан, маҷбурш мекунед, чизоша мегиред, мебаред, ин ҳаром аст. Воқеан биёед як бор андеша кунед, ки шумо бо ин ҳаром хӯрдан ва ин пули ҳароме ки ба хонатон мебаред, натиҷаш гиребонтона мегирад. Мутмаин бошед, Худованд ҳеҷ вақт ҳеҷ кореро беҷавоб намемонад. Аз мукофоти амал ғофил машав, гандум аз гандум бирӯяд, ҷавзи ҷав. Ин бузургони мо дар ин бора хеле зиёд гуфтаанд. Ин як тарафи кор аст. Дуввум тарафи корам ҳаст, ки вақте ки луқмаи ҳаром бурдӣ, аз як ҷое аз хонаводаат мебирояд. Мутмаин бошед, дар фарзандонатон таъсири бад дорад, ё фарзандонатон бероҳа мешаванд, дузду роҳзану намедонам ҷинояткор мешаванд, ё ин ки шумо рӯзе ба балое, ба дарде гирифтор мешавед. Фарзандатон ё ки ҳамсаратон ё хона, яке аз чизотон ба дарде гирифтор мешавад, ки дигар он вақт фоидатон надорад. Ин воқеиятҳое аст, ки ин мукофоти амал аст. Худованд ҳеҷ вақт зулмро беҷазо намондааст. Барои ҳамин як фикре ба ҳоли худтон бикунед. Агар ба ҳоли мардум фикр намекунед, ба фикри ояндаи худатону фарзандонтон, хонаводатон бошед ва инро биёед як бор фикр кунед, ки ман медонам, боз мегӯм, ку шумо фақат имрӯз ба фикри ин ҳастед, ки аз ин роҳ бо ҳифзи ин ҳукумат, масалан бо ҳифзи ин ҷойгоҳтон як чизе дар меоред, мехӯред, зиндагӣ мекунед, шояд як чизе месозед, як мошине мехаред, вале мутмаин бошед, ки бадтар аз ин, калонтар аз инро аз даст дода истодаед ва дар оянда зарари бештар аз ин ба шумо хоҳад расид. Мутмаин бошед. Барои ҳамин биёед як фикре бикунед ва аз ин ҳолат худтонро наҷот бидиҳед. Бале, воқеан ҳам дар кишварҳои масалан пешрафта пулис ҳамчун як ҳомӣ аст. Мардум ба он эътимод мекунад, ҳатто раҳро наёбад, аз он мепурсад, дигар дигар. Дар кишвари мо чӣ? Ҳатто мегӯянд, ки он шикояткунанда, як нафар як нафари дигарро шикоят мекунад, на ин ки фақат аз шикоят аз оне ки аз муҷрим, ҳатто аз шокӣ ҳам пул мегиранд. Пас ҳамон чизе ки гуфтед, ки мардум аз корашон уфтодан, аз ба милисаву пулис воқеан худдорӣ мекунанд, воқеан дуо мекунанд, ки ба чунин рӯзе назананд, ин воқеият дорад. Яке аз дӯстони мо дар Шветсия буд, мегӯяд, ки дар Шветсия як рӯз, як шаб дар мобайни роҳ мондам, кисаҳома мебинам, ки пул вуҷуд надорад. Дуруст аст? Мега, ман занг задам як дӯстамро, ки бародари азиз, ман мондам дар мобайни роҳ, пуле надорам, ки ба ҷом бирам. Он гуфт, ки бисёр оддӣ, занг мезанӣ пулисро, пулис меояд, шуморо мегирад, мебарад, ба хона мерасад. Мегӯяд, ки бале, занг задем, пулис омад, моро гирифт, бурд дар хона. Мега, бо ҳамроҳи сумкаҳои калони ино будем, пулис ҳам сумкаҳои моро гирифт, ҳамроҳи мо бурд то дари хона. Дар хона даромадем. Мегӯяд, ки вақте ки дар омадед хона, созитарӣ аз боло моро ишора кунед, ки мо соқ саломат ҳастем, то ин ки мо он пулис ҳаракат кунад, биравад. Баъд яке аз дӯстонам гуфт, ки вақте ки ман унҷо рафтам, ба инсон будани худамро бори аввал эҳсос мекунам, ки ман инсон ҳастам, соҳиби ҳақ дорам, яъне ҳуқуқ дорам. Вале чунин чиз дар кишваре, ки ба ном ҳуқуқбунёд аст, аслан яъне камбуд дорем. Яке аз дӯстони ман ҳам дар Олмон гуфт, рафтам, баъдан вақте ки тамос гирифтам, бош суҳбат мекардам, гуфтам, чӣ хел аст вазъ, чӣ ҳол дорӣ, чӣ кор мекунӣ, чӣ гап аст? Гуфт, ҳечи, дорам инҷо ҳозир машқ карда истодам, ки инсонвор зиндагӣ кунам. Воқеан кай мешида бошад, ки миллати мо ба чунин як воқеан арзишҳои инсонӣ даст ёбад ва дигар барои он пешво не, барои он хидматгор бошад раҳбаронаш. Бале. Сардори шӯъбаи риёсати асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар вилояти Суғд гуфтааст, ки пеш аз қабули қонуни ин манъи издивоҷ бо хештабор, ҳудуди 200 никоҳи хештаборӣ дар ин вилоят сабт шудааст. Мошоалло, дар ин масоил ин қадар мисле ки дигар инҳо мушкил надоранд мақомоти мо, танҳо бо ин ки ҳар чизе ки марбути мардум ҳаст, робитаи мардум ҳаст, чизе ки махсуси мардум аст, ба инҳо чаро як бор инҳо намегӯянд ки аммо ин оморро чаро намегӯянд ки масалан воқеан ҳам ба сабаби масалан набуди барқ ин қадар кӯдак мушкил пайдо кард, ба сабаби ин 1773 нафаре ки онҳо ҳиҷобро кашиданд чӣ мушкил ба сари онҳо омад. Шояд воқеан ҳам агар нигоҳ кунем аз он адад шояд чанд таш талоқ ҳам сурат гирифта бошад дар онҳо ва мушкилоти хонагӣ ҳам зиёд шудааст. Яъне ва онҳое ки аз дукон аз 160 дуконро шумо бастед чӣ ҳол доранд, онҳо ба кадом ҳолат омаданд, чанд тош ба Русия рафт. Бале, ин оморҳоро битиянд. На, ма инҳоро бигзорем. Ҳоло ин қадар дақиқ омор метавонанд дода, биёянд як омор битиянд барои мо ки маоши мегирифтаи вазирон чӣ қадар аст, масъулини ҳукумат чӣ қадар аст ва он дороиҳое ки дар як сол ба даст меоранд, қасру кушку мошину онҳо, он чӣ қадарро ташкил метиҳанд ва як муқоисаи инҳоро бикунанд. Бале, як бибинем вақте ин мега ки сардори шӯъбаи раёсати асноди ҳолати шаҳрвандӣ як чӣ бикунад, як гузориш бидиҳад ки талоқҳо ба кадом сабаб шудааст. Ин мавориди талоқ ки дар Тоҷикистон аст, бисёри сабабҳояш он муҳоҷират аст. Чаро ин чизҳое ки ҳар чизе ки ба яъне омаданд дар хонаи мардум, ҳарими мардум дар омаданд, ҳар корро мехоҳанд бикунанд ва он масъулиятҳое ки дар гардани онҳо аст бояд анҷом бидиҳанд, анҷом намедиҳанд. Як охирин хабар ин аст ки Фароз, яъне ин ширкати Фароз барои гирифтани бозори Шираи Камол талош дорад. Машоаллоҳ, ин ҳар чизе ки дар Тоҷикистон пул дошта бошад ва аҳамият дошта бошад, ҳар он ҳам монополия мешавад ва ба яъне ширкатҳое дода мешавад ки аз он наздикӣ ба он оила ё ба он хештабори онҳо ҳастанд. Бале, яъне ин аст ки ширкати Фароз ҳам сару садош хеле зиёд буд дар бахусус бо Умаралӣ Қувватов, ки ҳамон ширкати тоҷирон баъдан ба тағйири ном кардааст ба Фароз. Вале бовар кунед, ин Шираи Камол бештар додувою сару садо мекунанд барои ин охир. Ин як чизе ҳаст ки инро мардуми таҳҷоӣ аз кӯҳу биёбону аз инҷо ҷамъ мекунанд бештар. Хуб, ҳоло ин мардуми бечора ҳам ба хотири ин коре ки инҳо мекунанд аз он ризқи рӯзишон хоҳад монд. Боз намедонам ба сари онҳо чӣ балое хоҳанд овард. Оварданд. Чанд рӯз пеш хабари ин буд ки яке аз шаҳрванд сокинони ноҳияи Данғара ба хотири ҳамин ҷамъ кардани Шираи Камол боздошт шудааст. Дигар ин сарзамин ҳавошам бо пул шудааст. Куҷо бираванд? Ин мардум бояд чӣ кор кунанд? Яъне он ҷое ки калон шудаанд, аз он манобеи онҷа ҳеҷ истифода намекунанд. Ва ин Шираи Камол масалан агар воқеан бибинем ки бизнеси хуб аст, тиҷорати хуб аст, бигзор ин буҷа биравад. Бале, бигзор ин сармоягузорӣ кунад. Фароз, агар ширкати Фароз мехоҳад инро бе истилоҳ бозори инро бигирад, хеле хуб, биёяд сармоягузорӣ кунад дар деҳот, рӯи мардум бигзорад, ба мардум, аз мардум бихарад ки мардум ҳам соҳиби зиндагӣ шаванд. Бале, чаро инҳо ҳамеша мехоҳанд як даромади муфт ба даст биёранд? Бибинед, вақте ки чанде пеш ман бо яке аз дӯстон баҳсмон шуд сари чӣ, як гап каме дароз мешавад, вале фикр мекунам муҳим аст. Меоянд мегӯянд ки барои чӣ онҳо ҳукумат мегӯяд ки молҳои Саидумар Ҳусайниро ҳисоб мекунад, дороии Кабириро ҳисоб мекунад, дороии Зайд Саидро мегӯяд, инро мегӯяд, фалонро мегӯяд, ва мегӯяд инҳо аз куҷо овардан, чӣ овардан, чӣ кор кардан. Вақте ки мераванд тафтиш мекунанд, мебинанд воқеан барои мисол Зайд Саидов соҳибкоре ки тиҷорат дошт, хуб кор кард, муваффақ. Муҳиддин Кабирӣ тиҷорат дошт, аз Москав аз куҷо овард, сармояшро ворид кард, оҳиста оҳиста, чун фикри иқтисодӣ дигар аст. Як нафар метавонад, мағзҳое ҳастанд ки воқеан фикр доранд ва онҳо дар ҷомеа метавонанд як коре эҷод кунанд ва даромад зиёд кунанд. Шумо бибинед, баъзе агар масалан барои мисол дар дасти ду нафар шумо як миқдор пулро битиед, яке аз инҳо он пулро мехӯрад, аз байн меравад, яке дигараш ку он пулро бе ягон чи дар фикри зиёд кардани пулаш мезанад, чун фикри иқтисодӣ дорад, вале ин яке надорад. Ҳоло ҳукумат фикр мекунад, ки танҳо роҳи пул даровардан ё гадоӣ аст, чунки онро худаш фақат ҳамин фикр, ҳамин чиза медонад. Ҳукумати мо роҳи пулакӣ аст. Ё бибин, ё фикр мекунад, ки ҳатман аз роҳи гадоӣ аст, ё роҳи бо зур аз дигарон гирифтан аст, ё бо масалан роҳи мардумро пулакӣ кардан, ҷамъ кардан аст, ё ин ки мисли ҳамон масалан бозорҳоро кашида гирифтан, бозорҳоро кашида гирифтан, мисли ки масалан заминҳое ки дар тарафҳои мо буд, ҷангалҳое буданд, ҳамон ҷангалҳоро дигар мардумро намегузорӣ, ки дар он ҷангалҳо кор кунанд ё дар кӯҳҳо кор кунанд. Ҳамон ҷангалҳову кӯҳҳову дашту саҳрову ҳамаи мардумро мегирӣ, шахсӣ мекунӣ ё ки хусусӣ мекунанд, аз он ҳисоб ба зур мардум чиз мекунанд. Вақте ки мардум рафтанд, масалан барои камтарин чизе аз онҳо ҷарима кунанду пул бигиранд, ё бо роҳи ҷарима кардан пул дар меоранд, ё бо ин роҳҳо, камераҳо. Бале, дигар роҳи алтернативае ки масалан инҳо битонанд, як фикри иқтисодие дар инҳо бошад, ки як пуле ки гирифтанд, дар канораш коре кунанд, ки он пул зиёд шавад, як ҷое бояд барояш чиз шавад, ки ин кор эҷод шавад, инро надоранд. Баъд ба хотири мушкили худшон ки ҳаст, ин фикр мекунанд, ки дигарон ҳам ҳамин хел аст. Баъд мекоманд, ки масалан Зайд Саид аз куҷо пул овард, ё ин ки Саидумар Ҳусайнӣ аз куҷо пул овард, ё ин ки Муҳиддин Кабириву дигару дигараш аз куҷо пул оварданд. Фикр намекунанд, ки метавонанд инсонҳо дар як бо фикри иқтисодие ки доранд, масалан ширкати Мовароуннаҳр ба он ҳад, ширкати Мовароуннаҳрро ба он ҳад мерасонанд, ё ин ки масалан фарозу чизҳоро ба зур мегиранд. Оне ки имон табиӣ аст, бале, бозори иному. Бибинед, як чиз аст: вақте ки як одам худаш ҳар тавре ки меандешад, кофар ҳамаро ба кеши худ пиндорад. Мавлоно бисёр хуб гуфтааст ина. Ҳар кас худаш ки ҳамун фикраш, даромадаш аз роҳи ҳамун ғорат, талбандагиву намедонам бо зур гирифтану ин аст, фикр мекунад, ки ҳамаи мардум ҳам бояд аз ҳамин роҳ пул дар биёранд. Фикр мекунад, ки дигарон ҳам ҳатман аз ҳамин роҳ мегиранд. Барои ҳамин дигаронро ҳам дида наметавонад. Дигар бовараш намешавад, ки як нафар метавонад бо як фикри иқтисодиш масалан як коре бикунад, ки кор даромад биёрад. Бибин, дӯсти азизам, ин масалан инҳое ки феълан дар сари қудрат ҳастанд, ин қадар имкониятҳои ҳамаи Тоҷикистон дар дастшон аст. Албатта. Дуруст аст, вале ин ки шумо меред, додар арӯси раисҷумҳур меравад бо инъом, бозори инъом, бо он зани бечора занозан мекунаду, яъне охир ҳамаи имконот ҳаст дар дасти шумо, ҳамин Тоҷикистон ҳамаш дар дасти шумо ҳаст. Чаро масалан меоед, даст мезанед ба он кисаи мардум, ба он? Бубин, масалан оное ки аз оилаи раисҷумҳур масалан замин мефурӯшӣ мекунанд, охир ҳама чиз дар дастон, ин миллионҳо, вале ҳамон чизе аст дар ихтиёри шумо. Биред, пул сармоя бигиред. Талко дар даст, талко дар даст, ҳамаи чи дар даст, Барқи Тоҷик дар даст, ин Нораку, Сангтудаву ҳама инҳо дар. Пас чаро боз мераванд болои мардум, болои он? Дар куҷо як бозор аст, она мегиранд, фишор меоранд. Яъне ин ман як чиз мегӯям да, дӯсти азизам: вақте ки мушкил мушкили нодидагӣ аст, вақте ки одаме ки надида бошад дунёро, дуруст аст, ҳарчанд дорад аз он. Ба таври мисол, агар мо Зайд Саидро ба ин ки равонаи зиндон кардем, ба ҷои ин ӯро меомадем, аз ин ақли тиҷоратии он истифода мекардем. Ин воқеан ҳар миллат мисли Зайду мисли дигарҳо зеҳнияти тиҷоратӣ надоранд, хеле кам ҳастанд. Дар як миллат хеле азоб мекашад, ки чанд нафар ба ин зеҳният биёяд. Шумо аз ин истифода мекардед, дуруст аст? Яъне он плазаи тоҷик Душанбе ки Зайд Саид чӣ қадар, яъне зиён дид. Албатта, вале ба хотири миллаташ, ба хотири ватанаш кард, вале имрӯз боз онро ба хотири он ҷавобгар мекунанд. Воқеан ин аҷиб аст. Хуб, дӯстони гиромӣ, бародарони азиз, бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи «Боз чӣ гап». Худо ҳофиз.